бо мақсади ҳифзи саломатии аҳолӣ ва пешгирӣ аз паҳншавии бемории сироятии COVID-19 кормандони мақомоти милитсия дар минтақаҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ мегузаронанд. Аз ҷараёни ҳамин гуна чорабиниҳои маърифатӣ дар ҳудуди ҷамоатҳои деҳоти Сурх ва Чоркуҳи шаҳри Исфара гузориши навбатӣ маълумот медиҳад. риояи тавсияи табибон дар самти гирифтор нашудан ба бемории сироятии COVID-19 метавонад моро аз ин беморӣ ҳамагир ҳифз намояд. бо ҳамин мақсад, яъне огоҳ намудани аҳолӣ аз оқибати хуруҷи бемории паҳнгаштаи COVID-19 ва пешгирӣ аз ин касалӣ, кормандони шуъбаи дуюми вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара дар якҷоягӣ бо ҷавонони фаъоли гурӯҳи авангард ва фаъолони маҳал дар ҳудуди ҷамоатҳои Чоркуҳ ва Сурхи минтақаи маъмурӣ чорабинии тавсиявӣ ва огоҳкунанда гузарониданд. ҳангоми ҳузур доштан дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, кӯчаи бозор, боғҳои фарҳангӣ фароғатӣ, нақлиёти мусофиркаш ва иштирок дар чорабиниҳои оммавӣ, тӯю маъракаҳо, шаҳрвандон ӯҳдадоранд аз ниқоби муҳофизатӣ истифода баранд, то ин ки хатарро барои худ ва атрофиён кам намоянд. дар ҷараёни чорабинӣ ба шаҳрвандони эҳтиёҷдошта зиёда аз 500 адад ниқоби муҳофизатии тиббӣ тақсим карда шуд. самти дигари чорабинии маърифатӣ огоҳ кардани аҳолӣ аз тағйиру иловагиҳо ба кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ ва ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон аст, ки барои риоя накардани қоидаву меъёрҳои санитарию гигиенӣ ва санитарию эпидемиологӣ ҷазо пешбинӣ намудааст. тағйироти мазкур иқдоми ҳукумати Тоҷикистон баҳри пешгирии бемории сироятии COVID-19 мебошад, ки шаҳрвандонро мебояд онро риоя кунанд. тибқи иловаи ворид шуда, агар шахс дар шароити пайдоиш ва паҳншавии беморие, ки барои инсон хавфнок аст, ё ин ки ҳангоми амалигардонии чорабиниҳои маҳдудкунандаи карантинӣ дар ҷойҳои ҷамъиятӣ бар хилофи талаботи махсуси мақомоти ваколатдори давлатӣ дар соҳаи тандурустӣ бениқоб қарор дошта бошад, ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида шуда аз 116 то 290 сомонӣ ҷарима карда мешавад. коргузории мақомоти милитсия нишон дод, ки баъзе шаҳрвандон аз чунин навгонии қонунгузорӣ бехабар мебошанд. мақомоти милитсия дар минтақаи Чоркуҳи шаҳри Исфара, дар дигар минтақаҳои маъмурӣ вобаста шуда низ ин гуна маъракаҳои огоҳкунандаро бо сафарбар намудани нозирони минтақавии милитсия ва нозирони кор бо ноболиғон бо ҷалби фаъолони маҳал доир менамояд.